дӯстон, дӯстдори либосҳо ва пойафзулҳои босифат ҳастед? Пас мо ба шумо ин либосу пойафзулҳои босифати туркӣ ва Кавказро пешниҳод мекунем. Сифати хуб ва нархи дастрас. Барои фармоиш дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед ва барои тамошои либосҳои нав силкаи Telegram дар поёни видео ҷой дода шудааст. Даромада обуна шавед ва бурҳои нав ба навро тамошо кунед. салому алайкум дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик. Ба канали мо хуш омадед. Лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Рафтем. дирӯз Самандар Муродов маросими вазкаширо бо муваффақият паси сар кард ва акнун имрӯз варзишгари тоҷик Самандар Муродов 8-10 бо варзишгари бразилиягии Лукас Сампайо 8-1 дар мусобиқаи лигаи UAE Warriors 44 вомехӯрад. Мусобиқа дар шаҳри Абу-Даби соати 20:00 ба вақти Тоҷикистон оғоз шуда, прямой эфирро бошад мо чун ҳар вақта 30 минут пеш аз оғоз дар Telegram канал мегузорем ки силкааш дар зери видео ҳаст. ҳатман дар омада обуна шавед то тамошои ин муҳорибаи ҷаззобро аз даст надиҳед. бояд гуфт ки Самандар ҳоло дар интизори визаи Амрико аст. пас аз баромадани виза ӯ бо яке аз ширкатҳои машҳури ҷаҳони UFC шартнома хоҳад кард. барои дастгирии варзишгар дар комментария Самандар ба пеш менависем ва мо бошем ба Самандар иқболи баланд ва сарбаландиро таманно мекунем. Нима Мажари мураббии Муин Ғафуров дар яке аз суҳбатҳояш дар бораи муҳорибаи навбатии Муин чунин гуфт: ба ман мубориза дар Фаронса бо рақиби фаронсавӣ маъқул нест. ман шунидам ки доварони фаронсавӣ он қадар хуб нестанд. дар муборизаи охирин доварон бо варзишгари амрикоӣ афзалият доданд ва онҳо моро дар вазъияти ногувор қарор доданд ки довар дар даври дуюм барои зарбаи ночизи ба сар як холро кам карданд вагарна мо ин даври дуюмро ба даст меовард ва мо ба даври сеюм бо эътимоди бештар ва бидуни шитоб ва ҳисси таъхирнопазирӣ барои анҷом додани мубориза мерафтем. ман фикр мекунам ки агар довар аз мо ин хол намегирифт, мо дар даври дуюм ғолиб меомадем, стратегияи дигарро истифода мебурдем ва дар даври сеюм бо қарори доварон ғолиб меомадем. дар муҳорибаи навбатӣ мо бояд ин ҳарифашро дастрошна шикаст диҳем то ба монанди бои гузашта ба стресс дода нашавем. бояд хотиррасон кард ки Муин Ғафуров 85 муҳорибаи дуюми худро дар UFC 2 сентябр дар Париж бар зидди Тейлор Лапилус 83 дар доираи мусобиқа мегузаронад ки мо ба Муин Ғафуров муваффақиятро таманно мекунем. ҳабиб ман ҳоло ҳам метавонам дубои нафарро дар ҷаҳон шикаст диҳам. тақрибан 3 сол пас аз анҷоми фаъолияти касбии худ қаҳрамони собиқи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки ӯ то ҳол метавонад бо беҳтарин муборизони ҷаҳон рақобат кунад ва онҳоро мағлуб кунад. дар дили худ ман рақиб мемонам, гуфт дар яке суҳбатҳояш варзишгари мағлубнашуда бо Патрик Бет-Дэвид. ҳатто ҳоло ман то ҳол боварӣ дорам ки метавонам дилхоҳ нафарро дар ҷаҳон шикаст диҳам. ман ҳанӯз пир нестам ва мардум фаромӯш мекунад ки чаро ман касбамро ба итмом расондам. ман ин корро аз рӯи пир шуданам накардам. сабаби асосияш падарамро гум кардан аст ки намехоҳам бе ӯ ҷанг кунам. ин аст ки чаро ман корамро ба анҷом расонидаам, на барои он ки ман пир шудаам, дарҷ кард Ҳабиб. шумо чӣ фикр мекунед дӯстон? оё Ҳабиб дубора ба тагон бармегардад ё на? фикрҳои худро ҳатман дар комментария оиди ин мавзӯъ бинависед ва мо бошем дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунем. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.